хабаргузории давлатии Туркманистон ба анҷом расидани кор дар бораи лоиҳаи вориди тағйирот ба сарқонуни Туркманистон, инчунин комиссияи конститутсионӣ оид ба таҳия ва синтези пешниҳодҳоро эълон кард. дар бораи ба анҷом расидани кор ба президент Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов дар ҷаласаи мустақим тариқи онлайн комиссия рӯзи 19 август хабар дода шуд. тағйироти асосӣ таъсиси парлумони дупалатагӣ дар кишвар бо номи шӯрои миллӣ мебошад. нақши палатаи болоиро халқ маслиҳатӣ ва нақши поёниро маҷлиси миллӣ иҷро мекунад. бердимуҳаммедов гуфт ки сухан дар бораи ба зинаи баландтар баровардани фаъолияти ниҳодҳои демократӣ меравад. дар сарқонуни мо инсон ҳамчун арзиши олии ҷомеа ва давлат муайян карда шудааст. муҳофизат, дастгирӣ ва хидматрасонӣ ба инсон вазифаҳои асосии мақомоти давлатӣ мебошанд, иброз намуд ӯ. ёдрас бояд кард ки вақтҳои охир туркманҳои чӣ дар хориҷа бошанд ва чӣ дар дохили Туркманистон изҳори норозигии худро аз сиёсати режими Бердимуҳаммедов оғоз карданд. кор то ҷое расид ки мардуми кишвар варақаҳо ва плакатҳо бо аксҳои президент Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов ва навиштаҷоти «Гумбол», яъне дафшав ва «Огри» ғоратгар, инчунин дар коғазҳои пулӣ гуногун навиштаҷотҳои бо номи «Марг ба ҳаромхӯр», «Мардум бедор шуд» ва «Ҳаромхӯр дафшав» навишта шуданд. ба гуфтаи сиёсатшиносон, дар пасманзари эътирозҳои оммавӣ дар Беларус, Бердимуҳаммедов кӯшиш дорад ба мардум рушди демократия ва либерализмро дар ин кишвар нишон диҳад. ёдрас бояд кард ки дар Беларус беш аз 2 ҳафта аст ки тазоҳуроти эътирозӣ ва корпартоии коргарон бо талаби истеъфои президент Лукашенко идома доранд.